салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азизи ман, духтарон, занҳои хонашин, дар ширкати атомӣ кор беҳад навз рафтеста. Ҳама тайёриҳо ба кушодашавӣ бисёр одам гуфтанд ҳеҷ вақт кушода намешавад. ҳеҷ вақт кушода нашавад чӣ мо қадар регистратсия кардастем, қадар бор овардастем. Кадоме ки мехоҳад ҳозир қатимо кор кунад, рақамҳои экранда бинависе, и рақамҳои группаи кории моа. мо шуморо оиди кор ҳамаро мефаҳмонем, меомӯзонем. ҳама хубш дар ҳамаи ширкати атомӣ ҳамае ки шумо ҳеҷ вақт расходи зиёдӣ намекунед. Чизе дар кора хутонда мехаред и всё. Ягон чи ҳар моҳ маҷбури харидан дар кор нест, ягон чиро ягон қасда фурӯхтан дар кор нест. Ду одам дар таги регистратсия мекунед, корот пеш меравад. маҳсулоташ беҳтарина, дар бораи маҳсулоташ ҳама медонанд. ҳам кремош, ҳам биодобавкиёш, шампунош, ҳама чиш результат метиҳад. خیلی گفتی توجه هوای دهان نیست. برای همین دوستان رقم‌های ما را بنویسه. ما شما را در گروه کاری خودمون دعوت میکنیم و کار یاد می‌دیم. سلام دوستان عزیز، اینجا 11 فوریه روز زندروزم بود. میروز با ما باید روسیه میرفتم. беҳад бисёр духтаро маро табрик карданд. Як ҷаҳон ташаккур. Багажник полный торта гӯшт, чемодани мадаҷа тайёрак. Отдельный раҳмат ҳама коргарои атомим да духтарако да мастеро да аз соати 12 шаб якум мара администратор Мариям Зодруз кати табрик кард. Беҳад миннатдорум. Ними шаб омадан туфуҳошон қати, тортаҳошон қати, гулдастаҳошон қати. Беҳад торти бамаза буд. бовар мекунем бо контейнерда Россия бурдум қашак. хулоса навхали дӯстони азиз, беҳад миннатдорум ҳаматон. Да як бори дигар раҳмат барои ин қадар табрикотон. ҳамаша успеҳ накардем, даже ҷавоб диём. духтаро бисёриҳо гуфтанд ки апа хосият шумо Россия барои оилагирӣ рафтем. Не, ман оилагирӣ нарафта будам. Ман кори шахсии худам қати рафта будам духтарако. ман шуморо гуфтагим ки ман оилакора гирам, ман хес шарақас шумода нишон метиҳам. иҷа кори шахсии худам қати рафта будам. 10 рӯз истодам, гаштум омадам. хаоли влогои Россияро машмона духтарако нишон метиҳам. бо дар давоми видеоҳо мебинем мо чӣ коро қати дар Россия машғул будем. салом алейкум дӯстони азиз, инак влого сар шидан, рекламаҳо қимат шидан. барои чӣ? барое ки ман дидам ки дӯстони азиз, любой бигзаре любой блогер рекламаш эффект метиҳа наметиҳа қиматай. баъд чӣ ман гуфтам ки чиро ман фаҳмидам бояд тихта қадр кунӣ. тихта қадр накунӣ, шишка қадрат намекунад. барои ин касе дар реклама дар корай, реклама қиматтар шуда, эффекташ шуда, гарантия наметиҳем. барои ҳамин метавонед ҳамин рӯз бо муроҷиат кунед, дафтари нави рекламаҳоро кушодем. ҳар касе қарз дорем, рекламаша ба навбат мекунем ба ҳамон плош. дальше духтаро чӣ гуфтанд ма шумора. дальше как всегда реклама мешава. дӯстони азиз, ина инҷаро агар дар ёд дошта бошем, охирон бор ман декабри соли 22 омада будам. 23 ман пиши Москва наомадам. 23 наомадам. Не, вай 22 буд. Не, беременна буд омада будам. 23 омадагим. 22 декабри соли 22 сол ман ҳаминҷа рафтагим. вақте ки атомида нав регистратсия шида будем. бо ҳамин ман дига омадагӣ нестам. не, дурӯғ гуфтам. моҳи чӣ омадагим? иненен кадагим. моҳи март. зур моҳи март омадагим. рост гуфтӣ. март амҷа будам. як сол набуда. хай дӯстои азизи бо омадем амҷа айпай корбор. шаҳноза бо инами
нахабина. Ай нахабина рафтем бананависеки. Апай хусият. Мо да ҳамин нахабина будем. Я остановка уса кайки да душанбе самолет ма мебине бананависем. Айли. Нависани боше ҳозир нависе. Пока я ҳафта ма да ҳамин ҷаем. Яд видео пештарара моли мемонам чанда блогора сабират накардам. Я рӯза ҳозир насиб. Ҳамин рӯз образовательный центр рафтестем. ва корому буд ча худо хоҳа бо видеотон мекунам мебинен. Ана дӯстони азиз образовательный центри Томи омадестем. Дар куҷо бошакӣ? Дар ҳамин ҷо аст? Зибо нишонтон метам. Ана дӯстони азиз ман якум бор дар ҳаётам образовательный центр омадестем. Ама чӣ дора? Дӯстони азиз инаи чизоро мо надорим дар чимон. Дар сайтмон. Иёра нигоҳ кунед. Май чӣ дора? Сумкача дора даже. Инҷоша бинед. Хале. Ина ҳамира мо упаковка кардем, намақа чизи мо боем қадига ҷамъ кунем. Хош ҳанӯзам ҷа мега ки мара меган ин чӣ кора мекунед? Ман мусор кофтесам, мо мусор кофтесем барои шумо. Бо шумо немегаем, бовар накунед мусорка даем. Коробка да мусорка ҷамъ кардестем ки борои шуморо барем. Мастер шида ё? Чӣ ба шумо спонсоротона ёрдам мекунед? Бахиле? ё завидоват мекунед? ёд гирифтам ай ҳаваё. Ира бурдан дар кӯ. Эде чӣ кор мекунед? Ӯ вай мокри буд. Ку ихе бояд. Хай биё биё. Ях кадам биё. Ина дахтарон. Нигоҳ кунед 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 хай короче як гала борои шумо. Амаш 21 коробка. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Contact тамошобино 11 феврал ман Москвада расидам. 12 феврал сразу ба сари боро рафтам. Ҳама бороро қабул кардам. Овардем хона, ҳамаша упаковка кардем. Ака пагаҳш бояд уже Тоҷикистонро икунем. Адам хе кори атомӣ дар аввал дар назари одамо метова ки спонсору қадар ойлик мегиранд ҳеҷ кор намекунад, лекин дар асл ихе нест. Хеле ки дидестен чӣ қадар меҳнат дар кор, команда сохтан, қадар командаро пеш бурдан дар кор. Барои ҳамин барои кор кардан ойлики нағз гирифтан 1 моҳ 2 моҳ қатъи муваффақ намешавӣ дар атомӣ. Барои и сол дар кора ки баъд ойлики 3-4 ҳазор долларада буброй. Анам хе дӯстои азиз, ирӯза влог тамом шуд. Влогои ояндада давоми ҳамин поездкаи Россияро ма шумо мемонам. Ҳатман тамошо мекунед. Амаги 10 рӯз будам, неки уқа зиёд видеоам накарда будам дар Москва.